дуруд ҳамҷиёни азиз, бо шумо боз Бахтиёр Шофев аст. мо аз таҷрибаи худ мехоҳем суханронӣ кунем. Аз соли 1995 таҷрибаи мо бо ҳамин тавбатҳо сарф мешуд, таҷриба мекардем. Соли 2005 мо ҳамин таҷрибаро бисёртар кардем, авҷтар гирифтем, ки дар ҳамин соҳаи стумора мо таҷрибаи худро зиёд кардем. Лекин мо эҳтиёт мекардем, ки ба гардан нарасем, ба стумораи гардан, барои ки стумораи гардан беҳад хатар дорад ва мо дар дигар роликҳо медидем, дар дигар устодҳо медидем, ки бо гардан чӣ хел оҳиста кор кардан дар кор аст. Гардан хатараш калони бад ҳаст. Мо ба гардан намерасидем. Баъд дар соли 2015 мо таҷриба кардем, усули тавбату методикаи худамонро мондем, баъд мо ба гардан даст расидем. Баъд ба гарданро мо тавбат кардем. Ана дар солҳои аввал мо беҳад қин тавбат мекардем, мумкин 4 курс то 6 курс мегузашт ҳар як тавбати бемор. Оҳиста оҳиста аз ҳисоби таҷриба ҳаминро мо кӯтоҳ кардем, овардем ба 4 курс, 2 курс. имрӯз тамоми стумраро мо дар 3 рӯз рост карда метавонем. Стумраро дар 3 рӯз тавбат мекунем. имрӯз мо дар шаҳри Москав ҳастем. Кадоме ки хоҳиш дорад методикаи моро ёд гирад, барои ки методикаи мо 99% гарантия дода метавонем, ки стумраро мо пурра ва хушрӯ монанди заргар рост карда метавонем. хоҳишмандоне ки мехоҳанд дар Российской Федератсия агар фаъолият кунанд, кор кунанд, одамое ки ба таҷриба бошанду одамое ки хондагӣ бошанд, дипломи мединститут дошта бошанд, ё ки ақаллан миёна дошта бошанд ва маҳзгар бошанд. Ба онҳо мо ёд дода метавонем. Агар касе ки хоҳад марҳамат ба Москва муроҷиат кунанд, мо байни худ маслиҳат мекунем, метавонем шогирд гирем дар Москва, метавонем фаъолият кунем. роҳи корро дар он ҷо нишон медиҳем. Саломат бошед. Раҳмат барои таваҷҷуҳтон.